кулли мардуми мусулмон дар хонаи худо дуогӯ ҳастанд. бародарои блогерое ки бесаводен беақлен ай ҳамон кишвари худмон ҳама ҷора сиёнка карда нишон метиҳен ин кор хатоа иштибоҳа ин кора накунед. ҷанг рафтеста шумо ҷои солдатора нишон додеста дар видео солдатора зада киштестан айру як хел бесаводи шумо паат блогери як кори дига такриб бадбахти худо зада чанд солдат мо айру як хел шумо блогеро мурдеста ай ҳама блогеро хоҳиш мекунем видеоро падилица кунед то дигар бародаро бубинанд ин кори хатоа накунед. ҳар ҷора сиёнка карда ҷои ҷанга напартоед. илтимос мекунем моро занг зада илтимос кардестиам илтимос ҳамаи мо ҳамҷа дуогӯ ҳастем. кулли бародарои мусулмон ҳамҷа шудагем дар ҳаққи шумо дуо мекунем. худои худованди карим ватани моро тинҷи амонӣ сулҳу салоҳ худои худованди карим дар пои ба ягон бародари тоҷик хор назанад. ба худо қасам дилмон дард мекунад. ин рӯз мо мебинем чанд бародарои мо мурдестанд чанд бародарои мо дар хок спурдестанд бегуноҳ рафтестанд айрӯи як хатогиҳои кӯчаки шумо. худоҷон аҳд дар пои бародарои мо хор назанад. мардуми борух мардуми чоркӯҳ худованд шуморо як қуввати зиёд атиҳад. дар ҳамин хонаи худо ҳама каса дасти дуо мебардорем ки худованд аҳд хории дунёро набинем. худованд ҳамин бурдбориро дар шумо адо гардонад. аллоҳу акбар. шумо чӣ гуфтане тағоҷон? ина тағон дига қуввати гапзанӣ надора айрӯи видеоро мебинем. шумо чӣ гуфтане тағон? худованд сулҳу салоҳ ободии ватана мехоҳем. зинда бошед.